салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон бахайр шодӣ бошад. Аз дидори ҳаматон шод ҳастем. Насринтон чире? Амир? барое ки ба Насрини безеб намешавад информация расоид кардан, барои ин биед пеш як омӯзиша шурӯъ кардан, тарафи якдигармон назар мекунем, меем ки ваҳ дидаи ин рӯз бахшӯе одами бартона бигена ҳама бои одами башад. медонед дӯстони азиз, ҳозир ҳамин хел замонаи шидагие ки ҳама мардум якдигарашон дур шидагиянд. ҳамин хел замонаи шидагие ки мо фақат коммуникатсия мекунем дар дуруи телефонмон, дӯсти наздикмон, ҳама чизе ки сахт дӯстиш медорем телефонмон шидагия, одамиву инсонгариву гапхабар ҳама байд рафтагӣ. ҳамин хел не медонед, як чиз хондам, як шахсияти бузург мегӯяд ки ҳамин рӯз мо субҳ аз хоб хестем, ин тӯҳфа аст аз ҷониби худованд барои мо, тӯҳфа, барое ки баъзе одамон нахестанда, аммо имрӯз мо чӣ хел паси сар мекунем ба хушбахтӣ, ба хурсандӣ, ба табассум, ба шукргузорӣ, ё ин ки ба ноид кардан, ба жалоб кардан, ба ношукргузорӣ кардан, ба дои ҳамин халқҳо надохтан, инаш тӯҳфа нест, инаш интихоб аст. кадоме ки чӣ хел ки интихоб кунад. Ва ман як чиз дар ҳамин хел боварӣ қавӣ дорам ки ягон кас дар зиндагӣ наметавонад ки мо шуморо маҷбур кунад ки мо настрионамон вайрон бошад. фаҳмо барои ҳамин чизе ки дар зиндагитон мешавад намешавад, ҳамин хел миёнтон рост мегиред хоб ана аку дӯстони азиз, ҷамомади имрӯзара ки қисми омӯзиш аст, як омӯзиши хурдака ки барои шумо тайёр кардам, боварӣ дорам ки ба нафъи шумо мешавад, пешкашатон мекунам. ном дорад анализ нуқтаи асосии пешрафт дар бизнеси мо. дар ин мавзӯъ тамоман ягон бор омӯзиш гузарондагӣ набудем ва хостам ки ҳамин мавзӯъро каме барои шумо шарҳ диҳам. бинед дӯстони азиз, ки дар бизнес 10 сол шид ки бо ҳамин ширкати фабиали шинос аст, пеш аъзо буд, вобаст кард, бо аксар аъзо шуда мехел ки 10 сол шид ки ҳамин ширкати фабиали ка мешиносад, аъзо шудагӣ пешравӣ кардан наметавонад, даст бардорад. ки 5 сол шуд, ки 3 сол шуд, ки 1 сол шуд, ки консултанти нав аст, нав дар бораи фабиали оҳиста оҳиста фаҳмидистем. супер. барои консултантои нав имрӯз як дарси муҳими чӣ мегӯям фоидабахш мешавад. агар аҳамият дода бошед, агар ки мисол хеле блокнот ручка дошта бошед ё ки дар телефонатон заметка нанависед, бузурги бад мешавад, барои ки имрӯз бисёр информатсияи лозимӣ зиёд мешавад. агар аҳамият дода бошед, мо шумо ҳамин хеле шидагием ки одамое ки 1 сол ё ки 6 моҳ зиёдтар дар ҳамин фабиали любои чия медонем. ҳамин наставникомон дар тавоқати мо зуд кор кардагиан, фаҳмодагиан ки ҳамин консултанти оддӣ ҳамин проекти фабиали фуреро дар пешат бишинон, бугӯ ки нақл кир, то ҳамин бегар бишинӣ бас намекунад нақл кардан. ҳама чия медонем. барои чи? барои ки наставникомон моро доим гап мезананд, мефаҳмонанд, қатимон кор мекунанд, лекин натиҷа надорем. ҳамин хеле барои чи? барои он ки вақте ки дигар каси моро мегӯяд, ҳамин хел ҳолатҳое мешавад ки мумкин мо сериёз қабул накунем. ҳамин одамро анализ кардан ин як хубии калон дорад ки мо метавонем ки дигар касоро нагиму худамонро баҳотием ки чӣ гуна зиндагӣ кардем, чӣ гуна кор кардем, чӣ гуна пешравӣ кардем. хорошо, ана ки имрӯз ҳаматон адолатпарварона худатона кортон баҳо медиҳед ки чӣ пешравӣ кардед. хорошо, хоб бинед, анализ чӣ маъне дорад? анализ ин нуқтаи таҳлили амалҳоест ки мо то ҳамин рӯза анҷом додагем ва натиҷаест ки айни ҳол дорем. яъне то ин ҳамин рӯза мо шумо чӣ коре ки кардем, ҳозир натиҷаша дорем. фаҳмо? хоб ва як чизи муҳими дигар мехоҳам барои шумо қайд кунам ки то мо шумо анализи кори худамона карданша ёд нагирем, наомӯзем, пешравӣ кардан наметавонем, чунки дар бизнеси мо калиди муваффақият ин анализ кардани кори худ аст. фаҳмо? хоб анако мерем. пеш аз он ки дар бораи анализ ман маълумоти зиёд кардам, барои шумо як чизи оддиро кушода гап мезанам ки дар кадом соҳае ки бошад набошад,
شما در همون سوها وقتی خودتونه диққати худатона фокус мегим чӣ мегим внимание мегим вақте ки сарф мекунед ва қувваи худатона энергияи худатона сарф мекунед дар любой соҳа шумо натиҷа мегиред натиҷаи меёна ихе натиҷаи калоне лекин баъзе ҳолатҳое мешавад ки мо шумо ҳамин натиҷаи меёнаро гирифта наметавонем барои чӣ барое ки мо шумо вақтамона сарф кардесем бибинед дар кор кардесам энергиям рафтеста лекин диққатмон нест ҳамин кор фокусмон вниманиямон нест чӣ масалан ман 6 сол дар интернет одам даъват кардесам вақт рафтеста энергия рафтеста лекин ҳушим ба кун куҷа ваҳ будакум чӣ кор кард ваҳ чӣ гап шид ваҳ меҷоз як гап хабар дига мешавад ҳамин шумо дар настоящий момент ҳамун коре ки кардесед дар ҳамун банд нестед фаҳмо аз ҳамадан муҳимтар ин диққати шумо аст барои ҳамин вақте ки шумо мисол диққати худатон дар кортон банд кардан метавонед пешравӣ намешавад як роҳе ҳаст ки шумо барои чӣ диққатона дар як кор ҷамъ кардан метавонед барои чӣ барои он ки шумо якро чанд корда банд мешед ҳамин хеласе аднавре бинед чанд корро меқабед кардесед баъд мебинед ки ягон таша накардед барои ҳамин ман шумо пешниҳод мекунам ки ихели план кашед агар дар варақ хона нависед просто дар сари худтон план кашед ки ман мисол ним соат ҳамин корро карданиам ҳамин корро мекунам дигар корро банд намешавам ҳамин се қуввара дар ҳаминҷа ҷазб мекунам кадое ки мехоҳад ки просто директор шавад ҳамин корро кунед шумо директор мешед фабрика не ки агар кадое ки мехоҳад статусиёи баландтар дорад оз пӯйонтар намекунед ин фаҳмо шуд ана дал чӣ дорем бинед ана ко анализ кардана сар мекунем анализи ҷомеа аз ҳамин 100% аҳолие ки дар тоҷикистон аст 13% одамое ҳастанд ки тамоман ба фаберлик ба ситивои бизнес боварӣ надоранд ин мегӯянд ин лақатон ин дурӯға намешавад пешравӣ карда чӣ вақта сарф мекунем хеле гап хабари беҳуда намастад ин одамое ҳастанд ки лунатик ягон чиро бовар намекунанд 87% дигараш одамое ҳастанд ки ва ё боварӣ доранд лекин мисол вазраженӣ мекунанд нобоварии худашонро изҳор мекунанд кадим ва ё мешавад кор карда ва ё даъват карда фаҳмо хуб ана бибинед основной аудиторияи мо ки аст ҳамин 87% аҳолии мардуми тоҷикистон ана агар ҳамин 87 мо ба 100 букушонем аз ҳамин 100% 77% одамоне ки командаи мо мегӯянд ки ҳастанд харидорон ҳамин хелест одамоне ки просто бори худашон маҳсулота харидорӣ мекунанд истифода мебаранд 14% одамоне ҳастанд ки чӣ кор мекунанд хариду фурӯш мехаранд мефурӯшанд ҳамин хел боз 9% дигараш одамое ҳастанд ки чӣ кор мекунанд бизнес мекунанд ана акун ман шумода як савол дорам ба фикри шумо аз ҳамин гурӯҳи одамо кадомаш барои мо бисёртар муҳим аст бизнес харидор фурӯшандагон муҳим нестанд фурӯшандагон бари чӣ мекунанд ҳамаш мода дар кор бале агар назари мана пурсед ман мегӯям ки ҳамаш мода дар кор лекин як чизи дигарро мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳамин 77% харидорон 14% фурӯшандаора дар командаи мо мегӯранд основной 90 ҳолати корда 90% ҳолати корда одамое ки бизнес мекунанд ҳамин хеле ина мисол дар командаи шумо агар 500 нафар бошад шумо 500 нафар ҳамаша худо даъват кардагӣ не основной бизнес партнёрои шумо ҳамин хеле ина акаи абубакр ҳамин 7 нафарро даъват кардаги 7 нафар барои ёро 700 нафар одам овардиянд яъне основной ключевой фокусе ки мо бояд дар бизнесамон вақте ки вақт шидо метавонем барои кор кардан сарф кунем ин дарёфт кардани чӣ бизнес партнёрон ана бибинед бизнес партнёрон чӣ хел командаи шумо мебиёнд вақте ки шумо шахсияти бақувват бошед вақте ки шумо личности бақувват бошед бинед як чиза мехоҳам барои шумо гап занам урӯз хондам акай абубакрам гап гуфтам мегӯяд ки ваш бизнес это отражение вас самих бизнеси шумо ин симои шумоаст ин оинаи шумоаст бизнес шумо ҳеҷ вақт шуморо пеш намегзарад бизнес шумо ҳеҷ вақт ай шумода дида беҳтару зиёдтар натиҷа намегӯяд чӣ хеле ки шумо одам ҳастед чӣ хел характер доред чӣ хел профессионал ҳастед чӣ хел рафтору гуфтору характер доред ана ҳамон хел командаи шумо пешравӣ мекунад фаҳмо аввалин дараҷа дар бизнес сифатҳои инсонгарии шумо муҳим аст
که شما چه آدم هستید. اگر شما همین صفات‌های عالی را در خودتون دارا باشید، شما شخصیتی میشید، لیچنسی میشید که پریتیاگ نمی‌کنید آدم رو تکلیف جنگی رو. فهمم؟ انا میخوام برای اینکه شما در من توصیه می‌کنم که بسیارتر برای خودتون کار کنید که لیچنسی با خودت چی. فهمم؟ وقتی که شما گپ میزنید آدم شما را بیند حواسی گپ زنی شما را میخواد. وقتی که شما رفتار میکنید آدم شما را بیند حواس کنید که کاش برام خیلی آدم با شما رفتار کنه. فهمم؟ بعد وقتی که شما آدمی بقوت باشید، لیدری بقوت باشید، آدمای کمانده شما با مثل شما بودن زور میزنن، حرکت میکنن اگه شما رو بقوت میشن. اگر که شما مثلا شخصیتتون ضعیف باشد، بعد سراز از دعوت نمیکنید. سراز نمیتونید کار داخلی بوده رسمی با آدمای شما را مثال یک کسی بیاد تو خودی که بیچاره وای با امیدی که شما اصلا میچین اگه در پیش شما جواب بسر میکنن میگه که خیلی من اتمیستم چهری کنم نشیده سیکون پیش راجع شما بگینش که خیلی موتیواسیون داشتیم روحی زندگی نشون داشتیم مثلا یعنی که آدم شکست خورد اجوش بخیزونش میگه که من هستم در برای چی گفتستی من خیلی بزرگ سخت گذارم دادم من تو در باور دارم تو میتونی انا میخوام بعد نسانی میگه که اگر ضعیف باشه راست میگویی من خیلی نمیشه از نشی بیو بیاریم که کسی نیست